ба ҳама салом дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. умеддорам ки ҳамаи шумо хуб ҳастед. ҳозир мехоҳам як навори хурдакака аз ҷамъомади компанияи америкаӣ пешниҳод кунам. дирӯз як ҷамъомад шуда гузашт ва дар он ман ҳамчун меҳмон даъват шидагӣ будам. рости духтаро дар он ҷо занҳо қариб аз ҳамаи гӯшаи ҷумҳуримон ҳузур доштанд ва дар сари як дастархон ҳамчун аъзои як оила нишаста ҳама суҳбат мекард. ба ман беҳад маъқул шуд ҳамин фазое ки ҳамин ҷамъомад гузашт ва чӣ хеле ки мебинед ҳамин дар рӯи экран ҳамаи ҳамин маҳсулотҳо, ҳамаи ҳамин мисол чизе ки ҳаст дар ҳаминҷа туҳфа буданд барои консултантҳои компанияи америкаӣ. ҳар моҳ ҳама хеле ҷамъомад мегузаштай ва духтарое ки мисол тӯли ҳамин як каталог савдо кардан, чӣ қадар фурӯхтан, харидорӣ кардан, ҳамаи онҳо соҳиби туҳфаҳо мегаштиянд. туҳфа ҳам аз ҷониби лидер мешудааст дар ин ҷа ва ҳам аз ҷониби худи компанияи америкаӣ. бовар кунед, беҳад ба ман ин условиёшон маъқул шуд. гӯем беҳтарин дар ин ҷа шумо метавонед команда карда соҳиби маош шавед, лидер шавед, директор шавед, маоши хуб ба даст оред ва метавонед барои худтон маҳсулот харед. чӣ хеле медонед маҳсулоти америкаи беҳтаринай, сифатош аҷоибот хушрӯ, сифатош дараҷаи олӣ гӯем ҳам мешава. кремошон, духиҳошон шумо бемалол метавонед барои худтон, барои истифода бурдани худтон занҳои азиз харидорӣ кунед ва инчунин соҳиби туҳфаҳо гардед. а мехоҳед гурӯҳ кунеду соҳиби маоши нағз гардед. хулас ман худам шахсан ҳама ина дида як илҳоми тоза бардоштам ва ҳамкориро иншааллоҳ ки оғоз мекунам. дар ин ҷо ман сумкама гирифтам, агар регистратсия кардам, аз шумо да нишон метиҳам борома.